шахсе ки дар сафар ва ё дар хона обе барои таҳорат пайдо накард пас чӣ кор мекунад таяммум таяммум ин бар ивази таҳорат ва ё ғусл маст кашидани рӯй ва ду даст бо хоки пок аст ва ин дар ҳолати пайдо накардани об ва ё дар будани об аст ки қудрати истифодаи онро надошта бошад ва хоки пок ин хоки рӯи замин чанг ва ё лои он аст таяммум барои шахси бемор ҷоиз аст اگر معلوم شود که بیماری او زیاد میگردد و یا صحت یافتنی او دیر بکند، میکند پس تیمم بکند این را از روی عادت و یا از روی گفته ای طبیبی با فهم مسلمانی که او عادل باشد عمل بکند و بسیار بیمار و بسیار بیماری که حرکت کرده نمیتواند و یا کسی پیدا نشود که به او یاری رساند تیمم بکند таяммумро дар вақти пайдо шудани об аз сари нав гирифта намешавад ва инчунин шахсе ки аз ҳалокшудан марезӣ ва хунукии об ки барои гарм кардани он об чизе намеёбад ҷоиз аст ва инчунин барои касе ки бо худ об дорад ва гумон кунад ки мумкин аст дар оянда ташна мемонад ва ё ҳайвоне пайдо мешавад ки он ҳайвон дар ислом эҳтироме дорад ва он ҳайвон дар азоб мондааст و یا از تشنگی حلاک شده استاده است. و تیامم کردن برای شخص مسافر و شخص مقیم جایز است. صفت تیامم صفت تیامم این یک ضرب زده به خاک و, و به روی دست مست کشیدن است. زیرا پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند این برای شما بسنده است. пас ба замин як зарба заданд ва бо дасташон бо рӯй ва ду даст маст кашиданд шиканандаҳои таяммум шиканандаҳои таяммум он аст ки ҳар чизе ки шиканандаи таҳорату ғусл бошад пас он шиканандаи таяммум аст зеро таяммум бар ивази таҳорату ғусл аст дидани об дар дохили намоз таяммумро мешиканад ба мисли шикастани таҳорат аммо агар аз анҷоми намоз обро бинад пас аз анҷоми намоз обро бинад пас он намозро такроран намехонад ва инчунин пайдо гаштани қудрати истеъмоли об узри таяммум карданро аз байн мебарад мисли будани душман беморӣ ва хунукӣ он чизе ки бо таҳорати ғусдуруст аст бо таяммум низ дуруст ва саҳеҳ аст шахсе ки таяммум кард ва бо он чизеро аз фарзҳо ва аз нафлҳо адо намуд ин амали ӯ дуруст аст